Ассалому алейкум ва рахматуллохи ва баракату. Хулоса гап бисёриҳо занг мезананд, ака канали мара реклама ки, канали мара реклама ки, ё каналта мефурӯшӣ бародаро. Якта дар ҳамин ютуб нависен омӯзиши ютуб. Дуроен даже ман силкаи каналша дар поёни ҳамин видео мемонам. Дар ҳамун одам муроҷиат кунен. муроҷиат и дига калима. Ҳамун одам дар алоқа буроен. муроҷиат вай вақте мекунанд ки ягон шеф бошӣ дар ягон кантора, дар коригарот муроҷиат мекунӣ, барои ки ти вайро сум метаҳӣ. Дар инҷа шумо просто ҳамин убайдуллоро илтимос кунед, гӯед ки брат як каналта фурӯш я реклама ки, ҳамин одам шуморо дастгирӣ кунад. Ман канали ягон каса реклама намекунам ва барои реклама ба ман на муроҷиат кунед, на хоҳиш кунед. Яка канали ман реклама ки, яка не, яка илтимос мекунам то на канали ягонтата реклама намекунам. Ба наздики я инстаграм кушодам, силкаи инстаграмам дар поёни видео мемонам. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон боша. Касе ки ахборат карагӣ нестен, ози успеҳ накарден ахбората каранда, нависен ахбората дар поён ки вай шава. гуноҳи ман кам шава. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон боша.